салом бинандагони азиз. Мусаллам аст ки дар паёми навбати президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ санаи 16 декабри соли 2025 10-солаи охир, яъне ду барномаи миёнамуҳлати стратегияи рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мавриди таҳлил ва пешниҳоди маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми кишвар гардид ва баралло маълум аст ки аз рӯи нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ аллакай ҷумҳурии Тоҷикистон дар ба рушди устувори иқтисодии худ расидааст ва баралло маълум мегардад ки дар соли 2025 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвари мо ба андозаи 173 миллиард сомонӣ ва суръати рушди иқтисодӣ ба андозаи 8.4% таъмин гардидааст ва иҷро шудани ҳадафу мақсаду барномаҳои давлатӣ моро имкон дод ки дар самти рушди иқтисоди мамлакат чанд зинаи боло шуда бошем. Ҳаминам ҳаст ки сол ба сол қисми даромади бюҷети давлатӣ низ меафзояд ки ин ҳама бо ташаббусу дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар хоса президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Ва албатта яке аз ҳадафҳои бисёр муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин таъмини зиндагии шоиста барои мардум аст ки сол ба сол бо зиёд шудани қисми даромади бюҷети давлатӣ баралло мушоҳида шуда истодааст ки мозди меҳнати кормандони соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллии мо боло бардошта мешавад. Вобаста ба масъалаи мазкур суҳбате дорем бо омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Ҳумайнӣ Саъдиев. Ва ҳоло маълум аст ки бо рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди мамлакати мо қисми даромади бюҷети давлатӣ низ рӯз ба рӯз сол ба сол меафзояд ва агар аз рӯи маълумотҳои оморӣ бингарем барои соли 2025 аллакай қисми даромади бюҷети давлатӣ ба андозаи беш аз 60 миллиард сомонӣ иҷро гардидааст ки худ шаҳодат аз рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллии мо аст ва барои соли 2026 низ қисми даромади бюҷети давлатӣ ба андозаи беш аз 65 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. ҳоло мегуфтед ки ин нишондиҳандаҳо барои мо чӣ имкониятҳоро медиҳанд ва худи бюҷет чӣ мазмун дорад, чӣ мафҳум дорад, доир ба ҳамин масъала каме шаҳр медодед. Бюҷети давлатӣ ин нақшаи молиявии давлатӣ буда барои давраи минбаъда одатан дар муддати 1 сол соли навбатии молиявӣ ё андозӣ мегӯянд. Бюҷети давлатӣ барои соҳаҳои иҷтимоӣ равона шуда қисми зиёди маблағҳои бюҷет ки мувофиқи маълумоте ки дар бюҷети соли 2025 ва 2026 пешниҳод шудагиаст зиёда аз 46% қисми хароҷоти бюҷети давлатӣ бо соҳаҳои афзалиятдор махсусан соҳаҳои иҷтимоӣ равона шудааст. Ба ҳамин хотир вобаста ба ҳамин дар паёми навбатии пешвои миллат ки санаи 16 декабри соли 2025 ироа гардида буд, дар он ҷоҳат масъалаи бюҷети давлатӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати бюҷетии давлатӣ ба ҳисоб гирифта шуда музди меҳнати кормандони соҳаҳои бюҷетӣ аз он ҷумла соҳаи маориф, тандурустӣ ва дигар соҳаҳое ки аз бюҷет маблағгузорӣ мешаванд ба андозаи аз 20 то 30% баланд гардид. Яъне рушди соҳаи бюҷет ин аз рушди воқеии иқтисодиёт дарак медиҳад. ба хотире ки давлат пеш аз он ки як соҳаро баланд намояд бо назардошти имкониятҳои даромади қисми умуман бюҷети имкониятҳои иқтисодӣ ба ҳисоб гирифта мешавад. яъне зиёд шудани музди меҳнати кормандони соҳаҳои бюҷетӣ аз боло рафтани рушди иқтисодиёти давлат ба ҳисоб гирифта мешавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ мо ду нишондиҳандаи муҳим доштем. яке маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва дигаре бюҷети давлатӣ. ин ду нишондиҳанда ба ҳамдигар алоқаманд аст. яъне давлат аз соҳаҳои алоҳида аз аҳолӣ маблағҳоро дар шакли даромадҳои андозӣ ва ғайриандозӣ ҷамъоварӣ карда дар навбати дигар дар бюҷети давлатӣ ки асосан тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар муддати 1 сол амалӣ ва иҷро карда мешавад, бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин нишондиҳандаҳоро хароҷот мекунад ва дар бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон асосан принсипҳои асосии бюҷети давлатӣ аст. яъне шаффофияти бюҷет, суроғавӣ будани маблағҳои бюҷет
ва дигар нишондиҳандаҳое ки дар принсипҳои буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ карда мешавад ва мувофиқи ҳамин қоида ҳар сол қисми даромади буҷети давлатӣ бо назардошти рушди иқтисодиёт баланд бардошта мешавад ки ин аз сатҳи боло рафтани рушди иқтисодии давлат шаҳодат медиҳад. дурустам қайд кардед, яъне он ҳадафу мақсадҳое ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар назди хеш гузоштанд, аз ҷумла таъмини амнияти озуқаворӣ, аз бумбасти коммуникатсионӣ баромадани тоҷикистон ва ба давлати транзитӣ табдил додани он, инчунин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва саноати кунунӣ бо сурати кишвар, фикр мекунам бо амалӣ шудани ин ҳадафҳои стратегияи кишвар дар асл рушди иқтисоди тоҷикистон барало намоён аст ва имрӯз бо амалӣ шудани бевосита ҳадафи чоруми мамлакат, яъне саноати кунунӣ бо сурати иқтисоди миллӣ, дида истодаем ки коргоҳу корхонаҳои зиёде рӯи кор омаданд, зина ба зина мардум низ бо ҷойи кории доимӣ таъмин гардиданд, ки бешак ин ба пардохти маблағҳои андозӣ ва ба қисмати зиёдшавии қисми даромади буҷети давлатӣ оварда мерасонад. Ва бибинед, дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 низ яке аз ҳадафҳое ки дар ҳамин стратегия низ қайд шудааст, ин таъмини шуғли пурмаҳсул аст ва ҳоло ҳадафи бисёр олӣ ва стратегии мамлакати мо низ таъмини мардум бо ҷойҳои кории доимӣ аст. ҳатто дар стратегияи мазкур низ қайд шудааст ки ҳамасола беш аз 200 000 ҷойҳои корӣ барои мардуми кишвар таъмин карда мешавад. ин сухан низ дар паёми президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ироа гардид. ва бибинед, дар ҳамин қисмат оё бо ҷойи кор таъмин шудани аҳолӣ, бо зиёд шудани коргоҳу корхонаҳо, дар ин маврид буҷети давлатӣ чӣ гуна зиёдшавӣ дорад ва чӣ гуна нақшабандӣ карда мешавад? мувофиқи маълумоте ки дар худи паёми президент ва маҷлиси олӣ ироа гардида буд, яъне соли 2025 рушди иқтисодиёт, яъне ба андозаи 8.4% ва буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 51 миллиард сомонӣ зиёд гардид. Яъне ин вобастагӣ дорад аз ҳадафи чоруми миллӣ ки ин саноати кунунӣ бо суръат аст, ба рушди соҳаи буҷет таъсир мерасонад. бахши хусусӣ ки қисми аз ҳама фаъоли рушди иқтисодиёти давлата таъмин менамояд, ба рушди иқтисодиёт, ба рушди соҳаҳои буҷетӣ мусоидат мекунад. аз он ҷумла даромадҳои андозӣ ки мувофиқи маълумоте ки дар умуман сарчашмаҳое ки вобаста ба масъалаи танзими буҷети давлатӣ аст, дар он ҷо омадагӣ аст ки зиёда аз 60% қисми даромади буҷети давлатӣ аз ҳисоби даромадҳои андозӣ аст, ки ин аз рушди бо суръати соҳаи саноат шаҳодат медиҳад, ки ин яке аз самтҳои асосии фаъолияти давлат дар даврони соҳибистиқлолӣ аст. яъне мо дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳам ду нишондиҳандаи муҳим дорем. яке рушди иқтисодӣ, махсусан маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, ва дигаре ин буҷети давлатӣ. яъне ин рушди соҳаҳои саноат ки ҳадафи чоруми миллии ҷумҳурии тоҷикистон аст, ки ин зина ба зина аллакай мувофиқи паёмҳое ки соли 2017, соли 2018 ба маҷлиси олӣ ироа гардида буд, аллакай қисми зиёди ҳадафу вазифаҳо дар ҳамин замина то андозае амалӣ карда шуд, ки мо даромаднокии аҳолиро вақте мо муқоиса мекунем ба солҳои пеша фарқият зиёд аст. аз он ҷумла баланд бардоштани ҳиссаи аҳолие ки сатҳи миёна аст, ки ин яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар ҳамин замина рушди соҳаҳои умуман буҷетирам дар ҳамин замина сол ба сол зиёд карда шуд. мо агар ба маълумотҳои омурӣ аҳамият диҳем, аз соли 2020 то соли 2025 рушди соҳаҳои буҷетӣ қисман бо як суръати бисёр хуб боло рафтад, бо назардошти таъсири омилҳои дохилӣ ва беруние ки ба вазъи иқтисодии давлат таъсир мерасонанд. новобаста аз ин мо рушди иқтисодиёта дар ҳаҷми муайян таъмин кардем ва натиҷаи ин дар паёми президент ба маҷлиси олӣ ироа гардид, ки қисми даромади буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки ба андозаи 65.1 миллиард сомонӣ муайян шуд, ин аз рушди воқеии иқтисодиёт муайян карда мешавад, ки муқоиса ба солҳои пештар ин бесобиқа аст. яъне зиёда аз 15 миллиард сомонӣ
фарқият аст, яъне фарқият ба он маъно ки яъне зиёд шуда истодааст, яъне ин аз ҳисоби рушд аст. ба ҳамин хотир рушди соҳаи саноат ки мувофиқи талаботи моддаи 12 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки асоси иқтисодиёти Тоҷикистонро шаклҳои гуногуни мулкият ташкил медиҳад, яъне ба рушди соҳаҳои махсусан соҳаи буҷети махсусан соҳаҳое ки аз буҷет маблағгузорӣ мешаванд то андозае мусоидат мекунад. дурустам қайд кардед. ҳатто дар паёмашон президенти мамлакат санаи 16 декабри соли 2025 вобаста ба зиёдшавии даромадҳои пулии аҳолӣ низ қайд намуданд. ҳатто дар паём қайд гардид ки агар дар соли 2015 даромадҳои пулии аҳолӣ ба андозаи 26 миллиард сомониро ташкил дода бошад, пас дар соли 2025 ин рақам аллакай аз ҳадди 165 миллиард гузаштааст, ки ин худ нишондиҳанда аз он аст ки зина ба зина бо таъмин шудани қисми даромади бюҷети давлатӣ сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ низ беҳтар гардидааст. яъне сол ба сол ҷойҳои кории доимӣ низ пайдо шудаанд. ҳаминам ҳаст ки танҳо дар соли 2025 дар паёми навбатӣ низ қайд намуданд президенти мамлакат ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 400 коргоҳ корхона рӯи кор омадааст ки бештар онҳо характери саноатӣ доранд, яъне дар баробари истеҳсоли молу маҳсулоти дохилӣ ва бо таъмин намудани мардуми кишвар бо маҳсулоти дохилӣ, инчунин таъсиси ҷойҳои корӣ ки ин албатта дар ин маврид метавонад ҳам даромади хуб барои мардум биёрад, чунки дар онҷа корҳои ба кори доимӣ машғул мешаванд ва инчунин пардохтҳои андозиро саривақтӣ ба бюҷет гузаронанд, ки албатта шаҳодат аз рӯз ба рӯз боло шудани қисми даромади бюҷети давлатӣ аст. ва агар аз рӯи нишондиҳандаи дигаре ки шумо дар инҷа таъкид кардед, яъне маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, ҳатто бибинед дар паёмашон низ президенти мамлакат қайд намуданд ки агар дар соли 2015 ба сари ҳар як аҳолии кишвар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ҳадди 6000 сомонӣ бошад, дар соли 2025 ин нишондиҳанда ба ҳадди беш аз 16000 сомонӣ расидааст. акнун агар мо ба ҳамин нишондиҳандаҳои оморӣ назар афканем, дар асл мебинем ки рӯз ба рӯз иқтисоди Тоҷикистон сол ба сол сатҳу сифати зиндагии аҳолии мо дар асл беҳтар шудааст, ки ин ҳама нишондиҳанда аз рушди бемайлони иқтисодӣ ва анамон қисмати даромади бюҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳамин хеле не муаллим? яъне вобаста ба тартиби таҳияи бюҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҳамасола мувофиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи молияи давлатӣ, бюҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 январ оғоз гардида то 31 декабри соли навбатии молиявӣ идома меёбад ва дар ҳамин давра зина ба зина ҳар як маблағҳое ки дар соҳаи бюҷет хароҷот мешаванд ва қисми даромаде ки муайян шудагӣ аст вобаста ба сохтори бюҷети давлатӣ таъмин карда мешаванд. ба ҳамин хотир яъне ҳар як раванди бюҷет аз рӯи тартибе ки дар стратегияи умуман идоракунии молияи давлатӣ ки барои давраи то соли 2030 қабул гардидааст, вобаста ба ҳамин қисми даромади бюҷети давлатӣ аз даромадҳои андозӣ, ғайриандозӣ, қарзҳои давлатӣ ва дигар умуман сарчашмаҳо ташаккул меёбад. дурустам қайд кардед. акнун ҳоло ҷумҳурии Тоҷикистон ба қисмати иқтисоди рақамӣ гузашта истодааст ва бибинед ҳамон фармони саривақтие ки президенти мамлакат дар соли 2023 вобаста ба вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ бароварданд ва бибинед аз ҳамон санаи 1 августи соли 2023 акнун дилхоҳ хизматрасониҳои давлатӣ тариқи ғайринақдӣ пардохт карда мешавад. фикр мекунам дар ташаккулёбии даромади қисми даромади бюҷети давлатӣ, дар сол ба сол зиёд шудани қисми даромади бюҷети давлатӣ, ҳамин қисмат низ нақши бисёр муҳим дорад, чаро ки ҳатто дар паёми худ президенти мамлакат таъкид карданд ки агар ҷумҳурии Тоҷикистон ба пуррагӣ ба иқтисоди рақамӣ гузарад ва дар доираи яъне ҳама гуна пардохтҳои ҳама гуна хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли ғайринақдӣ пардохт карда шаванд, боварӣ ҳаст ки на ин ки
در حد 50-60 میلیارد قسمی درآمدی بودجه دولت تامین میشد، بلکه از این یک برابر هم تا حد 2 برابر هم زیاد تامین کردنش ممکن است. در این قسمت چی اندیشه داشتید؟ یعنی حالا اقتصاد رقمی چه تاثیراتی میتونه داشت برای قسم درآمدی بودجه دولتی؟ وابسته به رقمی کنونی اقتصادیات مخصوصا در ساحه بودجه دولتی از سال 2000 عموما سال 2017-2018 زینه به زینه گذاشتن به عموما مناسبت‌های مخصوصا بخش اقتصادی رقمی در ساحه مالیه دولتی تا سال 2025 همه نظام اداره مالیه دولتی پورا به شکل الکترونی است. حتی موافق معلوماتی که خودی از وزارت مالیه و دیگر نهادهای دخلدار همین ساحه دسترس گردید، حاضر 98% ساحه اداره مالیه دولتی به نظام اقتصادی رقمی گذشته است. یعنی در اونجا همه به نظام اقتصادی رقمی است. مخصوصا وقتی سال 2023 درباره گذشتن به نظام عموما شکلی حساب برابرکنی غیر نقدی گذرانده شد، در ساحه مالیه دولتی پورا این نظام تامین کرده شد که اینا در برنامه خودی که در این برنامه که ساحه مالیه دولتی استفاده می شود با نام برنامه SGBNet معین کردگی است که همه ساحه‌های اقتصادی عموما ساحه‌های بودجتی که در جمهوری تاجیکستان از سطح بودجت جمهوریوی تا بودجت محلی، بودجت فوندهای مقصدناک دولتی و دیگر سطح‌های نظام بودجت دولتی معین گردیده است پورا فرا می‌گیرد و زیر برنامه این که با نام توکن است، یعنی توکن این قسم جزئی برنامه SGBNet است که در اونجا پورا نظام بودجت دولتی با الکترونیک گذشته است. یعنی این چی معنا دارد؟ معنی را دارد که در شرایط امروزه از همه واسطه پرارزشترین این وقت است عموما صرفه کردن وقت، شفافیت، یعنی از بین بردن امورهای کورپسیونی و دیگر واسطه هایی که به همین روند مانع میشدن پورا الکه از بین برداشته شد و این بر رشد میمده رشد عموما ساحه بودجتی مساعدت میکند که هر یک عموما نفری که از ساحه بودجت مبلغ میگیرد، مخصوصا اگر نفقه گیره گیریم، نفری که ادرار پولی میگیرد و نفری که در ساحه بودجت فعالیت میکند از همین ساحه بودجت همچون مزد مهنتی معین پرداخت میکند با واسطه SMS پیامک معین با سراغ معین روانه کرده میشود که به یگان مشکلی به یگان تاثیر عامل‌های انسانی با فعالیت منبعده ساحه مالیه دولتی مساعدت میکند و همین نظام مالیه دولتی در شرایط امروزه تا سال 2026 پورا به نظام عموما اقتصادی رقمی یا عموما شکل رقمی کنونی اقتصادیات مخصوصا در نظام مالیه دولتی گذرانده شده است که این از رشد بودجت عموما ساحه بودجت و دیگر مسائل هایی که به ساحه بودجت داخل دارد شهادت میدهد. از نشانده‌های پیام پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و اون نشانده‌های آماری برای ما معلوم می‌گردد که سال به سال در اصل قسم درآمد بودجه دولتی بالا شده است که این به خاطر آن است که ما در اصل دیده ایستادیم که رشد اقتصادی کشور بالا رفته است، حتی چقدر که از برآمد استاد نیز قید شد رشد اقتصادی ملی ما به اندازه 8.4% در سال 2025 بالا رفته است و همین نشان دهنده‌های مکرو اقتصادی تاثیر مثبت خود را به قسم درآمد بودجه دولتی رسانده است. ما یک جهان تشکر میگوییم برای شما. صحبت داشتیم با آموزگار دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان هماینی سعدیف. تا صحبت‌های من بعد شاد و پیروز بمانیم.